давлати мардумии Чин, Хитой новобаста аз аҳолии зиёдаш қариб 2 миллиард муҳтоҷи дигар мамлакатҳо дар сатҳи иқтисодиёт нест ва ҳар рӯз ин мамлакат бо технология ва дигар молҳои барои инсоният зарур буда тараққӣ карда истодааст ва тамоми бозорҳои дунёро молу технологияи ин мамлакати барҷаста фаро гирифтааст. ғайр аз ин қариб ки ҳар рӯз боз мардуми дунёро бо навигариҳои худ дар ҳайрат монда истодаанд. Салом алайкум, ин шабакаи дунёи илму ҳунар аст. Меравем ба Хитой. Рафтем. Transit Elevated Bus азбаски аҳолии Хитой рӯз то рӯз афзоиш ёфта истодааст ва барои осон кардани аҳолии худ дер накардан ба кор, ҷамъ ва маҳкам нашудани роҳҳои мошингард аз мошинҳои бисёр, инженерҳои хитоӣ соли 2016 автобуси Transit Elevated Bus-ро ихтироъ карданд ки бисёриҳо ин автобусро автобуси мусофирбарии замонавии муосир ном гузоштанд. худи ҳозир ин автобуси мусофирбарӣ дар раванди омӯзишӣ аст ва шояд ки соли оянда 2020 ба хизмати мардум ба роҳ монда шавад. Бартарияти ин автобус дар он аст ки ин автобус дар болои роҳ ҳаракат мекунад бо баландии 4,5 метр, дарозияш 22 метр, паҳмияш 7 метрро дар бар мегирад. Ин маънои онро дорад ки мошинҳои сабукрав дар зери ин автобуси мусофирбарӣ ба осонӣ ҳаракат мекунанд. чунин автобуси замонавӣ 300 мусофирро метавонад дар худ ҷо кунад. Суръати ҳаракати ин автобус баробар аст ба суръати ҳаракати автобуси оддие ки мо ҳар рӯз савор мешавем. Фақат дар ин автобус мо худро ҳамчун дар автобуси дуошёна ҳис кардан метавонему халос. роҳи мошинравӣ аз панели офтобӣ. Бале дӯстон, дар Хитой аллакай роҳҳои батареӣ сохта истодаанд. муддати чандин солҳо ширкати Kia Transportation Development Group барои сохтани чунин роҳҳо талошҳои зиёд карда истодааст. ҳозир бисёриҳо савол медиҳанд ки барои чӣ дар кора чунин роҳҳои мошинрав. мефаҳмонам, ин намуди роҳҳо барои мошинҳои электромобилӣ пешбинӣ карда шудааст. ҳангоми ҳаракати мошинҳои электромобилӣ дар чунин роҳҳо аз ҳаракат заряд мегиранд. шояд ки бисёриҳо аз шумо намедонед, аммо Хитой солҳои оянда ба мамлакати худ ворид кардани мошинҳои сабукрави дизел ва дигар намуди мошинҳое ки аз ҳисоби сӯзишворӣ ҳаракат мекунанд тамоман рад мекунад. намегузорад ки чунин мошинҳоро вориди мамлакати онҳо кунанд. бинобар ин чунин роҳҳо сохта шуда истодаанд. аллакай дар ду шаҳри Хитой Цзиннай ва Шанду чунин намуди роҳҳо аз панели офтобӣ ба истифода дода шудаанд ки сохтани ин роҳҳо қариб 10 моҳро дар бар гирифтааст. дарозии роҳҳои ба истифода дода шуда 60 километрро дар бар мегирад. Хима соҳибкорон ва барномасозони хитоӣ барои харидорони худ роҳи боз осонтарро пешбинӣ карданд. аз назари аввал ин он қадар аҷоибӣ надорад, лекин бинед, Хима ин барномаи мобилӣ мебошад ки бо он шумо маҳсулоти ба шумо маъқул омадаро интихоб карда сканировать мекунед ва барномаи Хима маълумоти пурраро ба шумо дар бораи маҳсулоти интихоб кардаатон нишон медиҳад. агар маҳсулот ба шумо маъқул шавад, шумо онро метавонед бихаред. тарзи харид кардан бо ин намуди барнома чунин аст. шумо маҳсулотро интихоб мекунед, кормандони мағоза бошад онро ҷамъ карда ба касса бо рақами махсус равон мекунанд. аз тарафи шумо фақат пули онро супоридан дар кор ҳасту халос.
агар ки хоҳед маҳсулоти харидкардаи шуморо то хонаи шумо дастрас кунанд, шумо метавонед дар ин барномаи телефонӣ чунин тарзи хизматрасониро интихоб кунед. Барномаи мобилии Хима дар мамлакати мардуми Чин хело тараққӣ карда истодааст ва шояд ки солҳои наздик мағозаҳои калони моро ҳам фаро мегирад. ҳар яке мо одат кардаем ки бояд дар роҳ ҳангоми мошин рондан ҳушёр бошем, то ки камераҳои дар роҳ гузошта хатои моро сабт накунанд, то он ки ҷаримаи калонро насупорем. Лекин ин намуди камераҳо нақши дигарро мебозанд. Камераҳо барои осонии кори кормандони милиса ва бехатарии мамлакат пешбинӣ карда шудааст. Дар мамлакати мардумии Чин сатҳи баланди ҷинояткорӣ сол то сол авҷ гирифта истодааст ва барои дастгир кардани ҷинояткор ба кормандони милиса солҳо дар кор аст. Ҳатто мешавад ки ҷинояткорро намеёбанд. Бинобар ин таҳиягарони хитоӣ чунин камераҳои назоратиро пешбинӣ кардаанд. Ин камераҳо ҳар як шаҳрвандро тез муайян карда метавонанд. На танҳо рӯи ӯро, балки қаду қомат, соли таваллуд, ҷои зист ва дигар маълумотҳоро. Пеш аз ҳама кормандони ҳуқуқи мамлакати мардумии Чин маълумот дар бораи ҳар як шаҳрванди худро дар базаи худ ворид мекунанд. Камераҳои назоратии шаҳрвандонро тез меёбанд. Ин намуди камераҳои назоратӣ дар тамоми шаҳрҳои Хитой ҷо карда шудааст ва ворид шудан ба базаи чунин барномаи замонавӣ барои ҳар як шаҳрванд ва туристоне ки ба мамлакати мардумии Чин сафар мекунанд ҳатмӣ аст. Вақте ки кори чунин камераҳои назоратиро санҷида диданд, барои кормандони милиса ҳамагӣ 7 дақиқа лозим шуд ки ҷинояткорро дастгир кунанд. дӯстон, ман боварӣ дорам ки ҳар яки шумо маълумоти дигар доред дар бораи пешравии мамлакати мардумии Чин. хуб мешуд ки шумо дар зери видео пешравӣ ва тараққиёти мамлакати худамон Тоҷикистонро менавистед. Шояд дар Тоҷикистон ҳам ҳастанд чунин пешравиҳо, лекин мо аз онҳо хабардор нестем. Марҳамат нависед. Дар ин ҷо бошад, ман бо шумо хайр хуш намекунам, фақат мегӯям то дидор.